ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси мо бахшида мешавад ба саволҳои куда ва где. имрӯз дар ин дарс мо бо шумо ин ду саволро дар кадом ҳолат истифода барем дуруст аст ва дар кадом ҳолат истифода барем нодуруст аст, ҳаминро омӯхта мегузарем. Куда ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад куҷо ба куҷо. خب где ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад куҷо дар куҷо. خب бубинед куда дар кадом ҳолат мо бо ин савол мо дар кадом ҳолат метавонем савол диҳем. дар ҳамон ҳолате ки гапи шумо дар бораи ягон ҳаракат рафта истода бошад, яъне ягон ҳаракатро муайян кунад, агар дар ҳамон ҳолат мо бо куда савол медиҳем. ба куҷо рафта истоде, аз куҷо омадӣ, ба куҷо меравӣ. ҳамин тавр яъне ҳаракатро муайян мекунад. хуб агар гапи шумо, саволи шумо тааллуқ ба ҷой рафта истода бошад, дар бораи места, ҷои муайян рафта истода бошад, яъне дар куҷо хонди, дар куҷо будӣ, дар куҷо ҳастӣ, ҳозир дар куҷои, дар ин ҳолат мо истифода мебарем где. бо саволи где мо савол медиҳем. хуб албатта инро бояд ҳар яки русидон, ҳар яки шахсе ки русиро омӯхта истодааст, бояд инро аз якдигар ҷудо кунад. албатта гдети идёш намешаваду, балки кудати идёш, барои он ки ҳаракат. ҳозир мо бо шумо албатта бо мисолҳо ин ду саволро дида мустаҳкам, яъне дониши худро мустаҳкам мекунем. хуб анакунун мо якум кударо мебинем. яъне куда гуфтем ки дар вақте ки дар ҳамон ҳолате ки саволи мо, гапи мо дар бораи ҳаракат рафта истода бошад. бубинед кудате, кудате яъне ягон ҷо рафта истодааст ва пурсида истодааст кудате, куҷо рафта истодӣ, ва дар ин ҷо ҷавоб дода истодааст ки в парк, в парк. Куда ты? В парк. Куҷо рафта истодӣ? Парк. хуб анакун бубинед куда ты идёшь? саволи пурра. Куда ты идёшь? Куда ты идёшь? ба куҷо рафта истодӣ? саволи пурра. ва ҷавобро бубинед я иду в парк. ман ба парк рафта истодам. яъне ҳаракат аст ва аз шумо пурсида истодааст ки ба куҷо рафта истодӣ. мана бубинед куда ты хочешь пойти? Куда ты хочешь пойти? ба куҷо рафтан мехоҳӣ? ва гуфта истодааст ки я хочу домой. ман хона. домой ин хонаро дар назар дорад, баргашта рафтан. я хочу домой. ман хона рафтан мехоҳам. умуман дар ин ҳолат дар ҳар се, як, ду, сеюм ҳам мо чиро мебинем? мо ҳаракатро мебинем. ва дар ана ҳамин вақти ҳаракат ба мо саволи кударо монда истифода мебарем. ва охираш бубинед куда ты идёшь летом? Куда ты идёшь летом? я иду к морю. Я иду к морю. бинед ту дар тобистон ба куҷо меравӣ? гуфта истодааст ки я иду к морю. ман ба баҳр меравам. умуман дар ин ҳолат ҳам савол ба дида истодааст ки дар бораи ҳаракат рафта истодааст. чанд ҳаракате набошад ҳам мо кударо монда савол медиҳем. дӯстони азиз, фикр мекунам ки бо саволи куда аллакай дониши худро мустаҳкам кардем ва дидед ки дар кадом ҳолат ва чӣ тавр истифода бурда мешудааст. Куда ты идёшь? я иду в парк. хуб анакунун мо бо шумо где, дар куҷо, куда ба куҷо, дар куҷо, яъне дар бораи ҷой гуфтем, места гап равад, агар мо гдеро истифода мебарем. хуб бубинед где ты? я в парке. ту дар куҷоӣ? ман дар парк ҳастам. ту дар куҷоӣ? где ты? я в парке. ман дар парк ҳастам. дуюмашро бубинед где ты любишь гулять?
Я люблю гулять в парке и у озера. Бубинед. Ту гуфте шудааст ба куҷо сайр карданро дӯст медорӣ ё ки писанд мебинӣ. Гуфте шудааст ки ҷавобаш я люблю гулять в парке и у озера. Ман ба парк ва дар назди озера сайр карданро дӯст медорам ё ки писанд аст. Ҳамин тавр, яъне дар бораи ҷой рафта истодааст. Озера ҳам дар бораи як ҷои муайян ва парк нест. Хоб, где ты будешь? Где ты будешь? Яъне ту дар куҷо мешавӣ? Гуфта истодааст ки ту дар куҷо мешавӣ? Дар ин ҳолат ҳам дӯстони азиз, савол айнан дар бораи ҷой рафта истодааст. Ва мо дар ин ҳолат истифода мебарем где? Где ты будешь? Я буду дома. Ту дар куҷо мешавӣ? Телефон кардед, гуфтед ки через час, где ты будешь? Баъд аз 1 соат ту дар куҷо мешавӣ? И он или она ответила. Ӯ ё ки духтар ё писар дар шумо ҷавоб дод ки гуфт ки я буду дома, ман дар хона мешавам. Я буду дома, ман дар хона мешавам. Яъни ҷой ин хона аст дар инҷо. Хоб, саволи чорум. Где ты живешь? Где ты живешь? Я живу в Москве. Я живу в Москве. Где ты живешь? Ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ? Ин низ як ҷой аст. Ва Москва ин ҷои саволи мо. Ва гап дар бораи ҷой рафта истодааст ва мо дар инҷо низ где истифода мебарем. Яъне куда ты живешь намешавад. Ва мо дар ин ҳолат где ты живешь. Хоб, охиронгиш, где идёт урок? Дарс ба куҷо рафта истодааст? Дар куҷо рафта истодааст? Ва мо дар ин ҳолат ҷавоб медиҳем ки в классе, дар синфхона. Бубинед, где идёт урок? Дарс куда идёт урок гуфта намешавад. Идёт яъне дарс дар куҷо шуда. Идёт ин рафтан ҳаракат аст албатта, лекин вақте ки дарс ягон коре бошад, агар мисол дошт идёт, снег идёт, як ҳаракати дигарониз, яъне беҳуда намегӯяд ки глагол идти, хадид, ездид, ехад ино феълҳои ҳаракатанд ва инҳо на танҳо ба одам ба дигар чизҳо низ истифода бурда мешавад. Ва где идёт урок, дарс ба куҷо рафта истодааст ва ҷавоб додааст ки в классе, дар синфхона. Хуб, дидед куда ин ба ягон ҷои ҳаракате бошад агар истифода бурда мешавад ва где ба куҷо будааст дар ҳолате ки дар бораи як ҷои муайян савол додани бошад ва пурсидани бошад, мо где гуфта савол медиҳем. Бубинед ки где ты учился? Где ты учился? Я учил в Таҷикистане. Где ты жил раньше? Пеш ту дар куҷо зиндагӣ карда будӣ? Я жил в Таҷикистане. Ман дар Тоҷикистон зиндагӣ кардам ё ки зиндагӣ карда будам. Хоб, где она? Ӯ дар куҷост? Где она? Ӯ дар куҷост? Акнун ман духтарро дар назар дорам. Где она? Хоб, ҳамин тавр мо гдеро дар бораи ҷой ва кударо дар бораи ҳаракат истифода, дар ҳолати ҳаракат истифода мебарем. Дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки ин ду саволро истифода бурданаш на он қадар қиин аст. Фақат ҳамин як чиз дӯстони азиз фаҳмида бошед ки куда ин дар ҳаракат ва где бошад дар ҷой истифода бурда мешавад. Албатта шумо сразу инҳоро аз якдигар ҷудо мекунед. Ягон вақт албатта хато накунед ва бубинед ки боз як чизи дигар, ягон магазинро пурсидани бошед ки ҳамун магазин дар куҷо ҷойгир аст гӯед, агар мо истифода мебарем где находится в том магазин. В том магазин ман ҳамун магазинро дорам, дар назар дорам ва мо дар ин ҳолат агар гӯем ки где находится банк. Банк дар куҷо ҷойгир аст. Куда находится банк гуфта намегӯем. Ва мо савол дода метавонем ки где направляется
то автобус ба ҳамин автобус ба кадом самт рафта истодааст ё ки ба кадом самт омада истодааст. ва ҳамин тарз мо ҳаракат аст ин автобус ва мо дар ин ҳолат истифода бурдем кӯдаро. дӯстони азиз, ман чанд бораҳо такрор кардам ин гапро, чтобы шумо фаҳмед ва саволи зиёдӣ пайдо нашавад гуфта. дӯстони азиз, албатта тактикаи дарсдиҳии ман ҳамин тавр аст ва мехоҳам ки соддатар ва дар бораи як чиз бисёртар гӯям, чтобы шумо ба фаҳмотар шавад. албатта ин дарсдиҳии ман ба шумо албатта маъқул бошад, метавонед лайк ва комментарии худхатӣ инро нишон диҳед. ман бениҳоят хурсанд мешавам, зеро ки дар ҳамин канали мо агар 110 та зиёд видео бароварда бошем, видеоҳои дарсӣ, дар ҳамаш ман ҳамин методро истифода мебарам, яъне методе ки содда ва бисёртар ва такроран мегӯям ки шутоби шумо ба фаҳмотар ва барои фаҳмидан осонтар бошад. хуб, дӯстони азиз, шумо дар канали мо то ҳол обуна нашуда бошед, обуна шавед, лайк монед ва фикри худро дар комментария нависед. ман бо шумо Лутфулло Илмуродов будам. то дарсҳои дигар дар паноҳи худо бошед, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр, дар паноҳи худо бошед. хайр.